дар ноҳияи шаҳри Туз дӯстдорони гӯштини миллӣ зиёданд ва тадбирҳои варзишии гӯштингирӣ бо дастгирии соҳибкорони боҳиммат дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот доир карда мешаванд. ин навбат дар ҷамоати деҳоти Пахтаобод миёни паҳлавонони кишвар мусобиқаи варзишӣ оид ба гӯштини миллӣ баргузор гашт. дар ҷамоати деҳоти Пахтаободи ноҳияи шаҳри Туз бо дастгирии мақомоти маҳал ва ташаббуси соҳибкорони боҳиммату ватандӯст намудҳои гуногуни варзиш ба хусус гӯштини миллӣ миёни наврасону ҷавонон тарғиб карда мешавад. Бо дастгирии мақомоти маҳал ва иқдоми сокинону ҷавонмардони ин деҳа ҷиҳати ташкил ва гузарондани мусобиқаи гӯштин миёни паҳлавонон таъмин намудани ҳавасмандии онҳо бо тӯҳфаҳои арзишманд аз қабили 3 автомошинаи сабукрав, асп ва даҳҳо тӯҳфаҳои дигар пешкаш карда шуд. Чун анъана нахуст кӯдакону наврасон ба майдон омаданд ва талошҳои худро барои ба даст овардани тӯҳфаҳои арзишманд анҷом доданд. Дар мусобиқаи имрӯза паҳлавонони номӣ иштирок ва байни ҳам рақобат намуданд. Мусобиқа чун ҳамешагӣ дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ин ҷамоати деҳот гузаронида шуд. Дар ин тадбири варзиши паҳлавонон барои иштирок аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия низ ҳузур доштанд. ман Маҳмадов Исроил мебошам. Дар ин гӯштини наврӯзӣ 3 нафарро мағлуб кардам, як мусовӣ кардам. 12 солаши тамрин мекунам. 3 сол дар Москва тамрин кардам ва айни ҳол дар Душанбе дар зали Садриддин Обидов тамрин мекунам. барои шоҳҷоизаи аввал Муслимбек Каримов бо Муҳаммад Паҳлавон, ки ҳарду аз ноҳияи Қубодиёнанд, дар рақобат шуданд ва дар натиҷа Муслимбек Каримов ғолиб омад. Барои шоҳҷоизаи дуюм бошад Муҳаммад Паҳлавон аз ноҳияи Хуросон бо Оятулло Паҳлавон аз ноҳияи Муъминобод бо ҳам вохӯрданд. Ин сабқа низ ҷолиб сурат гирифт ва бо як партофти зебо Муҳаммад Паҳлавон аз ноҳияи Хуросон ғолиб гашт. من ارنظر محمد امین نوحه خراسان از دهه فخرآباد هستم. طول 10 سال است به همون گوشتین طرز جودو مشق ورزی میکنم. اولین استاد من کنار شیرعلی ایسان بود. حالا پدرم نیز به من استادی میکند. حالا در نزد استاد رزق‌الدین رجب تمرین میکنم. این مهنت های خود ثمر یافت. امروز به جایزه گوشتین گرفته به حریف خود دست بالا شدم. охирин шоҳҷоизаи мусобиқаро Муҳаммад Абдуҷалилзода соҳиб гардид. ӯ тавонист бо як партофти зебо пирӯз гардад. бояд гуфт ки таъсиси даҳҳо тӯҳфаҳои гаронарзиш ба хусус автомошинаи сабукрав ҳар як паҳлавонро водор мекунад ки барои ғолибият талош варзад ва аз чунин тӯҳфаҳои арзишманд ки соҳибкорони боҳиммат пешкаш мекунанд бенасиб намонад. аз ҷониби дигар пирӯзиро шарафёб шудан дар чунин мусобиқа ки бо кафгӯбию ҷонибдорӣ мухлисони сешумор баргузор мегардад паҳлавононро рӯҳбаланд месозад ва ҳар яке бо нерӯи тоза мехоҳад ғолиб ояд.